Салому алейкум ҳамсоя. Як тавар дар коршидаи ҳаму тавартона медодем. Алейкум салом ҳамсоя. Тавар шикастага соз машин медадам туну. Бахшиш агане. Мемори аз тройка кадана бахтая тавар бигир. Эбра. Бахшиш ҳамсоя, дар хона хун кардиста будум, и ҳаққи шумоe. Беҳтарин ку? Иққа гӯшти бисёрай ку? Вақте мушкилие ба сарат меояд, аввалин дараҷа ҳамсояҳот мефаҳманд, хеши таборо не. Мехоҳам бугум ки агар ба сарат ягон балое биёяд, ё ба сари ман, мо ба кӯмаки якдигар меоем, хеши таборо мумкин ҷанозамона дайром накунанд. Мо вақте ки ҳамсоя шидем, ай хеши табор дида наздиктар мешем, чунки мо дарди якдигара ҳам мебинему, ҳам медонем. На ин ки дарвозамона дар болои якдигар пӯшему, деволамона баланд кунем. Як ҳамсояи хуб беҳтарай ай тамоми хеши таборо. Вақте ки чизе ки дар корот мешавад, биё бигирай хона, напарс. ҳатто агар мошинам дар корот бошад, мо дарвозаи худ кушода мондагием. تو این سال دیگر اشتباهیت دستم برمی اومد و کردم کم نه چند سالش شود دستم در رفتم چند سالش رو با گردن کج